русия парвозҳоро ба чанд кишвар аз сар гирифту бо 4 кишвари дигар парвозҳои чартериро барқарор кард. шурӯъ аз 9 ноябри соли ҷорӣ русия расман парвозҳои чартериро ба миср аз сар гирифт. зимнан аз санаи зикргардида парвозҳо бо Таиланд, Тунис ва Багам сар мешавад. бо ин давлатҳо ҳанӯз соли 2020 дар пайи паҳн шудани бемории коронавирус равобити ҳавоӣ маҳдуд шуда буд. гуфта мешавад парвозҳо бо Эрон, Ҳолланд, Норвегия, Умон, Словения ва Шветсия низ расман аз сар гирифта мешавад. аммо феълан вуруди сайёҳон ба Эрону Ҳолланд, Норвегия ва Шветсия баста аст. илова бар ин аз 9 ноябр русия маҳдудиятҳои равобити ҳавоӣ бо Австрия, Швейтсария, Финляндия ва Аморати Муттаҳидаи Арабро лағв кард ва инчунин шумораи парвозҳо бо Албания, Булғористон, Маҷористон, Венесуэла, Юнон, Олмон, Испания, Италия, Малта, Македония ва Фаронсаро афзоиш дод. маврид ба зикр аст ки нархи ҳадди аққали сафарҳои чартерӣ аз русия ба миср ҳоло аз 15 то 26 000 рублро ташкил медиҳад.